بنازتو دیگ دیگ رقصاتو رقصای بنازتو دیگه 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 چشماتو چشما میخوام رقصای بنازتو دیگه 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 چشماتو چشما میخوام دیگه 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 رقصاتو رقصای بنازتو Анакун дӯстон гиромӣ қадр албатта шоир мегӯяд дар як шеъраш ман масти он паймонае дорад баланд ҷононае сад ҷоми ҷам бегонае ваҳчи аҷаб афсонае зулфи паришонат санам кокур ба домонат санам бар тори ӯ қурбон манам хуш дасти ман шуд шонае меҳри ба дил ангехта аз дасти моҳу бигрехта хуне сидил чун рехта бар мо машав бегонае дӯстони гиромӣ қадр мо дар ин лаҳзаи аҷоиб анактон чун хоҳиши албатта тарафи домодиён рӯи саҳна даъват мекунем бобоҷони азизу меҳрубон бобоҷони қадрдон олимҷон амакро якта қарсаки баланд шуда дӯстони азизу меҳрубон дар ин лаҳзаи аҷоиб албатта махсус барои ҳамин нафар месупорем то бедараки хушбахтиву хурсандии арӯсу домод ҳарфҳои ширини ин нафарро шунида бошед бобоҷони азизу меҳрубон он қадар суханони арзанда суханони дилчасп бобоҷон садсола шавед худованди пок нигаҳбони шумо бошад якҷон ташаккур мегӯям анакун дӯстони гиромии қадр дар ин лаҳза ман рӯи саҳна даъват мекунам тағоҷони қадрдон каримҷон якта қарсаки баланд шавад дӯстони азизу меҳрубон махсус барои ҳамин нафар то ки дар ҳаққи хушбахтиву хурсандӣ ҳарфҳои ширини ин нафарро мо шунида бошем маравад албатта дар ин лаҳзаи аҷоиб аз мо хоҳиш кардан сухани табрикотиро ба тағои қадрдони албатта домод каримҷон сухани табрикотӣ махсус ба худи шумоаст ташаккур мекунам қадрдон соҳибҷон ако якта қарсаки баланди ҳамаи шумоён эй даҳонат зилабо лабзи даҳон ширинтар ханда ширину сухан гуфтан аз он ширинтар нарасад аз лаби ту лофи сухан тутиро гарчи ҳаст аст ҳама ширин суханон ширинтар маравад тағоҷони қадрдон дар ин лаҳзаи аҷоиб ман рӯи саҳна даъват мекунам бо ҳамроҳии албатта ҷаҳонгир ако марма шуморо нест ташаккур мегӯям якта қарсаки баланд шавад барои он қадар суханони арзанда ташаккур дӯстон дар ин лаҳза боз ҳам суханони навбатиро месупорем ва баъд аз он суруд мешавад рақс нозанин хоҳарони азизу меҳрубон мо ин лаҳза суханро ба худи шумо месупорем то ки дар ҳаққи хушбахтиву хурсандӣ ҳарф